ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауdo TG. Имрӯз 17 январи соли 2026 сол навори хонаҳои Душанбе. 9 ё ки 10 дона хонаи фурӯшӣ аз Душанбе, 1-2 хонаега аз тарафҳои Данғара ҳастаи тамошо кунед. Мақсад дӯстон навори хонаҳои Душанбе мешавад ва як бародар дига мақсад хонаи барои иҷоранишинӣ дора, навортон мекунем. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дорем, метавонед дар WhatsApp муроҷиат бикунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, фикротона комментария кунед. ҳамин 80% мардум ҳар рӯза тамошо мекунанд, хушобаҳолшон не ки фақат нисбат ба як чи бетарафен, нисбат ба лайкора фуромӯш накунед. навора шурӯъ мекунем бачаҳо. дӯстон, телеграм-канали Сауdo TV силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауdo TV ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кӯлов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯл. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауdo TV ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ана ҳамин хона дӯстон, проектиш беҳад проекти фасони замонавӣ, масоҳати заминиш 2 сутихаи ва 2 ҳуҷрага кардагӣ. хона дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, 445 000 сомон нархш. маҳаллаи Гулбутта назди Медпунк ки Малика. 1,5-2 сотих замин, 2 дархона, кухни, тапчан, подвали 3x3, 2 та ҳоҷатхона, дарунаву беруна, 3 намуди обу шаҳриам дора, канализатсияам дора. хуб, хулоса 3 намуди об дора. барои мега дуюм ошиёна мега монолит тайёр кардагӣ. дар наздикиш масҷид, мактаби 124. хулоса ки дӯстон, 445 000 дар ватсапшон лозим боша занг бизанед, маслиҳат карда бигиренш. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки 1 сотиқ замин дора ва 2 ҳуҷра кардагӣ. ноҳияи Сино, дар Гипразем, Тоҷирон, шаҳри Душанбе, 330 000 сомон нархш. бемиёнаравай, мақсад ягон пасрединг нестае, мега хонаи худмонаи савдош мекунем сундаркор. духонагаи заминӣ бо ремонти нав ва шароитҳои мисли сексия мега. об ва свети доимӣ, 1 сотиқ замин. ҳуҷҷатҳо ҳамаш қонун қоидаш қатъӣ. техпаспорт, шаҳодатномаи хариду фурӯш, сертификат, дамовой. хона лаби роҳи калонда қарор дорад. ҳамин 1 сотиха 2 ҳуҷрага шароитош мега мисли сексияй, ранги квартираҳай, 330 000 сомон. кадомитон дар лозима, ина занг бизанед аз думи канали Сауdo TG. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, 2 сотиқ замин дора ва 4 ҳуҷра кардагӣ, 450 000 нарх дора. як чира мегум бачаҳо, ҳамин мардими Узбекистон медонен як хубӣ дора ки ҳамин поддержкараку фуромӯш намекунанд. ҳар як наворошонда лайкошон беҳад бисёрай. хулоса дастгирии якдигар мекунанд. ҳамин наворое ки Сауdo TG мегзора, и ба манфиати мо ва шумо ҳай дӯстон. агар ки
хоҳем ки ҳамин хонаҳо саудо шава, канали Саудо ТЖ, Саудо ТВ пеш рава, тарафи дасти чапа нигоҳ кунем бачаҳко, 80% монку худо дурӯғгӯ накуна лайк намегзорем. Нашуд масъалаи лайк беҳад бетарафем. Як та лайк монед, меҳната қадрдонӣ кунен, иншоалло беҳтарин мешавад. 450 000 хона занг занен. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ равон кардан ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Офтобрӯя 90 000 сомон нарх. Нигоҳ кунед нархи зур дӯстони азиз. 3 дар хона дораву 15 сотиқ замин дорад дӯстони азиз. Телефоншон, ватсапшона мегзорам. боз далши маълумот занг бизанен бигирен. аз сабаби қарздор будан мега хонара саудода гузоштем. сум дар кураи об свет ҳастай, балнеса, мактаб дора, магазин дар пеши хона ҳай, чоҳи 5 тонага барои об гирифтан боз запасной дора. ҳозирашта 90 000 мегем. худо хоҳад муомилаи соз мекунем. ина кадомитон аз ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Офтобрӯя хона дар кортонай, занг бизанен 90 000 сомон, иншоалло муомилатон мекунад. аз нуми канали мо фақат занг занен. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира ҳастае. дар дуюм этажае, масоҳати 38 квадратае. ремонтоше дидесен кадом ҳолат чӣ хел состоянда қарор дорад. 420 000 мега 38 квадрат. 420 000 ноҳияи Синода, шаҳри Душанбеда қарор дорад. дар ватсапшон хуб кадомитон хоҳиши харидорӣ кардан дорен, занг занен пурсоншен. духонага дар дуюм этаж, масоҳати 38 квадрат. ремонти нав бо чизу чорааш мега. поёни гипразем, пахтакорда қарор дора. техпаспортам дора. 2 ҳуҷра, дуюм этаж, 420 000 кадомитон мегирен, маслиҳат карда бигиренаш. рақамҳои Саудо ТЖ дар аввали видео, дар охири видео мондагӣ. шояд ягон хона, замин, мошин, квартираи фурӯшӣ боша, метавонен муроҷиат бикунед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж бо масоҳати 25 квадрат. дар 46 микрорайон диагностика МБТИда қарор дорад. шаҳри Душанбе. 385 000 мега нархша. фурӯшӣ дар рӯбарӯи 46 микрорайон пушти МБТИ. як хонага сеюм этаж. масоҳат дӯстони азиз 25 квадратае. доми 4 этажа. откритӣ лестницада қарор дорад. таъмири миёна ҳаст, чӣ хеле ки дар ҳамин видео дидесен ҳамин ҳолатда отоплениёш кор мекунад. беҳтарин макон барои зиндагӣ кардан. мактаб, боғчаи кӯдакона дар наздикии хона ҳастай. 485 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ана ҳамин хона 2 сотиқ замин обшӣ дорад дӯстони азиз ва 3 дар хона кардагӣ. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 520 000 2 сотиқа. ремонтои хона бад нест. фасон, хушрӯ ремонт кардагӣ. территорияи Душанбе дӯстон нархнаво бениҳоят қиматанд. чем дига шаҳру ноҳияҳо ҳамин Душанбе аз ҳамада қиматтарин места дӯстон. участка мега яъне ки хонаи назди ҳавлигӣ дар пахтакор территорияи Гипраземда қарор дорад дӯстони азиз. 2 сотиқ 3 ҳуҷра 520 000. айбо кадомитон дар лозимаи занг бизанен бигирен. аз куҷо шумо дар хона, замин, квартира чизе ки дар кортонай дар комментария нависен. худо хоҳад мо ҳаракат мекунем пешниҳодтон бикунем дӯстон. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки хона дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. адрес
خب دوشنبه ناحیه فردوسی обши 4 ҳуҷрагоҳ ҳастаю 5 сотиқ замин дора, 510,000 нарх дора. далши маълумоти пурра дар ватсапшон нависен. ҳами дар ҳар як навормон паштӣ мегӯем ки бародари азиз, вақте ки хона равон мекунен, адресоша пурра нависонда роҳӣ кунен ки ман ҳами 80% гарантия медиҳам, ҳами акада оли занг мезанад ради интереси ака хона куҷо дай, кадом территория дай. ина нигоҳ кун адреса бачаи азиз. ноҳияи фидоси шаҳри Душанбе, 4 ҳуҷрага, 5 сотиқ замин, ватсапшона мондем, занг занем 510,000. далши маълумот нест, оё освет дора, ҳуҷҷат дора, надора, кадом тарафҳои фидоси дай. уз шаки бо зангза маслиҳат мекунем хитон. Дига чӣ илоҷ? Мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон 8 сотиқ замин дора ва 2 хонага кардагӣ 150,000 нарх дора. калидор, ҳоҷатхона, як оғули 10 метра, баня, дегдонхона, анҷомхона, 3 тарафи ҳавли маҳкам, об дорад, свет дора, мактаб нав кадестан мега 500 метр то хонара масофа мешавад. хонаҳо 4x4, ҳар ду хона 8 сотиқ замин, 150,000 нарх. рақамҳои 7474. ватсапи ахири соҳиби хона дӯстон, занг занен, маслиҳат кунен, бигирен. масъалаи ҳуҷҷатҳо мега 100% ҳай. ду дар хонаи 4x4 дора, 3 тарафи ҳавлӣ маҳкам кардаги, як тарафаш ҳуй. ҳай бу далши кадомитон мегирен, кор мекунен. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 13-ум этаж бо масоҳати 60 метри квадратӣ. ноҳияи Синё, маҳаллаи Зарафшон, Зарнисор, назди таксиҳои Регари ҳисори шаҳри Нав, шаҳри Душанбе. 459,000 сомон нархаш. срочна хонаи фурӯш, яъне квартираи фурӯшӣ бо таъмири замонавӣ дар Зарафшон. лифти замонавӣ дора, об, свет дора, бе ягон мушкилӣ ҳастай. ремонтҳои хона бо тамоми санъатш кардагӣ. ина масъалаи кухни дӯстон азиз. кадомитон боз харидори серьёзен, занг занен, маслиҳат кунем, бигиренеш. 459,000 сомон. худо хоҳад як чунинчи муомила карда мешавад дӯстон азиз. мегзарем ба 11-умин аренда комнат дӯстон азиз. аренда квартира, яъне ки комната ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 13-ум этаж бо масоҳати 65 квадрат, ноҳияи Шоҳмасур, шаҳри Душанбе. 1000 сомон моҳонаш. хона қарор дорад дар тарафи сентр мега Садбарг, домои Бустон-Сити, бо ҳама шароит барои 3 духтари бо одоб мега дӯстон азиз. хоб хона люкс кадаги, як духтар ҳастае, 3 каси дига лозим ҳастае дӯстон азиз. сари одам мега 1000 сомон. хона шароитош беҳтарин аст дӯстон азиз. фақат одамое ки серьёзни квартира лозим тонай, ина ховаракҳои азиз, 1000 сомон мега моҳонаш. або кадомитон хоҳиши истодан дорен, занг бизанен, ҳамроҳи ҳами соҳиби ҳами квартира рақамҳои 5566 занг бизанен, маслиҳат кунем, бигирем бачаи азиз. 1000 сомонӣ. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага, масоҳати 3 сотиқ замин, поёни корвон, баъди пост, пушти заправкаи Фирӯз, деҳаи Тубек, шаҳри Душанбе. 340,000 нархаш. рақамҳои телефоншонам мегзорам, занг бизанен, маслиҳат кунем, бигирен. ассалому алайкум, мардум беҳуда занг назанен. хона бо таъмири замонавӣ, баняи даруна, термикс дора, об ҳастай, 3 дар хона дора, 3 сотиқ замин дора. ҳай шароитҳои хуби зиндагиро дора. нархаш 340,000 сум. як чунинчи муомила карда мешавад. кадомитона лозимай, занг бизанем, бигӯем ки мо аз канали Савдо ТЖ тамошо кардем. дӯстон, навор ҷамъа чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат карда навор кардем. далши барои қабули реклама чизе дора, роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем.
ватсапи Саудо ТВ, Саудо ТЖ дар рӯи экрани шумо зинда бошен, сарбаланду обод бошен.